бинандои азиз, умедворам ки рӯзи бисёр хубу шоми бисёр хуб доред ва ман воханам дар яке аз гӯшаҳои тоҷикистон дар ноҳияи зебо манзари варзоб ҳастам ва бо дидани манзараҳои варзоб шахс воханам болидарух мешавад ва шояд шумо масалан дар аврупову дар амрико ҷое ки манам будам дар осиё ҳам будам, вале ба ҳар сурат ба ин ҳад зебоӣ, ба ин ҳад ине ки муҳити ба дил наздик, ба ин ҳад ҳавои воқеанам роҳатборро фикр мекунам ки фақат дар ватан шахс метавонад ки пайдо кунад ва манзараҳое ки аз ин ҷо метобад масалан шояд онро дар ҳолливуду болливуд шояд ки месозанд, аммо дар тоҷикистон ин манзараҳо воқеанам табиӣ вуҷуд дорад. Дар як тараф барф, дар як тараф гулу, дар як тараф намедонам себаргаки шукуфта. хуб бинед ки омезиши ҳар чор фаслро фақат аз як баландӣ ин ватан метавон ки дид ва магар мешавад ки ин ватанро дӯст надошт ва мешавад ки дар дуриҳо низ бо доштани зиндагии бисёр шоҳона низ дил ба ёди ин ватан гум назанад намешавад ва шумо ҳам дар амрикову аврупову дар осиёву ҳар куҷои дигар ҳатман ки дилатон барои як баландии ватан гум мезанад ва умедворам ки чанд сония ин видеоро тамошо мекунед ва ҳеҷ вақт аз ёди ватан фориғ нахоҳед буд. Беватан нест ғарибе ки кунад ёди ватан, дар ватан будаи беёди ватан беватан аст.